Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Ҳама каса сӯзен хубен? Саломатиётон сӯзай? Хуш омаден ҳама каса ба эфири мо. Чанд қабат эфир набуд, ман шуморо ёд кардам, боварӣ дорам шуморо мара ёд кардем. Ман дар ҳамаи чатҳо гуфтам, ки ман эфир мекунам, ҳама каса эфири мо биёен. Бо як бори дига ҳозир эълон мекунам. Так. хуш омаден. Кадометон ки дар эфири мо медурен, обязательно лайкҳои худтона бумонен, комментариҳои худтона бинависен. Имрӯз як суҳбати озод мекунем. ин қадар рӯзе ки ман набудам, ба фикрам ҳоли саволои шумораам ҷамъ шудагиай. Пагама як гала бигем плано дорум, як ҷуда баромад дорум. Имрӯз ҳамаша шумода нақл мекунам, гап мезанем. Алейкум салом, салом, алейкум салом. хуш омаден ҳама каса ба эфири мо. Салом апаҷон, сӯзен хубин? Кору бор чӣ хелай? Худо ба шукр сол. Чӣ хеле ки бачаи калоним температура кад, ирӯз мактабаш намондум рава. Визу врача кадем, Муҳаммад Мустафо дар хона. Так. Ассалому алейкум апаҷон, сӯзен хубен? Алейкум салом, раҳмат нағз. Шумо чӣ хелен, сӯзен хубен? Салом алейкум, алейкум салом, салом, алейкум салом. Ассалому алейкум, алейкум салом. Ки ай куҷо менависад? Ки ай куҷо дар эфири мо ҳай канӣ бинависен? Ай кадом шаҳрро шумо буда менависен? Так, раҳмати калон нағз. ҳазор раҳмати калон барои суханои беҳтаринтон. тезтар хуб шаванд фарзандатон. Раҳмати калон. барои мо модарон ин мигем даҳшатайда Худованд дарди фарзанда, доғи фарзанда дар ягон модари рӯи ҷаҳон нишон надиҳад. Ман аз Тюмень, аз Краснодар. ҳозир ҳама саволотонда ҷавоб медиҳам. Алейкум салом, салом алейкум. Ноҳияи 5, мошолло. Ассалому алейкум. Соз ҳастен? Ман аз Новосибирск. Ай Россия. Ҳамаи мо дар Россияем. Ассалому алейкум, раҳмати калон аз Душанбе. Ҳо, ай куҷои Россияен шумо аз Россия навистагӣ? Салом Саидабоно. Аллоҳ шифои комил бития бачаҷон. Куҷоиро ҷиқидем дар рӯи экран ким чӣ буромад? Всё. Хорошо, иди, я потом проверю. Так, вот. Аз Калуга. Салом алейкум апаҷон, сӯзен хубен? Раҳмати калон соз. Так. аз Санкт-Петербург. Салом алейкум апаҷон. Ай группаи апай рухшонае, мошолло. Так. Марҳамат, аку саволотона тиян, саволотонда ҷавоб медиҳам.
Пага аввал ман бугум пага ман куҷо мерам? Пага дар шаҳри Новосибирск конференсия ҳай. Конференсия нею хулоса мехоҳанд ки методи кории мара бифаҳманд, пешравиҳои ма чӣ хел пешравӣ мекунем, чӣ хел қади командам кор мекунам. Айма мехоҳанд ҳамин чиза бифаҳманд. Пага 25 директорҳои шаҳри Новосибирск ҷамъ мешаванд ва ман мерам методҳои кори ма барои ваё нақл мекунам. Барои ҳамин имрӯз ман салон рафтагӣ будам. Мегӯям ки хидмат хушрӯ кардам барои пага. Пага иншолло ай конференсия биём бо ҳамаро мешум. Раҳмати калон. Ассалому алейкум аз Челябинск. Алейкум салом. Салом алейкум апа, чӣ хелен? Нағзен, созен. Раҳмати калон, шумо чӣ хелен, созен, хубен? Ба пеш апа, шумо мотиватсияи моен. Раҳмат барои видеои беҳтаринтон. Саломат бошен шаҳнозабоно. Ассалому алейкум созен, хубен? Аз Тюмен. Алейкум салом, раҳмат соз. Кӯдакотон созанд? Фотимаҷон как проживает? Муҳаммад Мустафо касал дар хона. Фотима созай, худо ба шукр. Салом алейкум созен, ман аз як савол дорам. Саволи ман чунин аст. Ман сайти худро кушодам, лекин боз ҳам шавҳарам намонд. Боз чӣ хел кунам? Пешравӣ кунам. Фақат ватсап дорам. Аз Душанбе Фирӯза. Баъзе занҳо менависанд ки масалан моро шавҳаромон намемона кор кардан. Шумо мадо чӣ маслиҳат метиҳем? Ма шумода чӣ маслиҳат метиҳем? Дар ҷои аввал оила ҳай. Дар ҷои аввал шавҳари шумояй. Оилаи шумояй. Ҳамин одам шавҳараш қадиш соз набоша ёки шавҳараш медона ки масалан ҳози магазин рафтан ҳавай ба шавҳараш маъқул нест. Лекин вай медона ки ҳози насриниё шавҳараш мегиреза магазин мерава, бо мерава. Ами ба фикра ақидаи ма ҳамин шавҳаротон ки розӣ нест, кор накунем. Лекин боз ман фикр мекунам ки шавҳарое ки мебинанд ки ҳамин занако меҳнат мекунанд, ягон ҷои дига намебаранд расход кунанд. Правилно, чӣ меҳнате ки мекунанд, чӣ расходе ки мекунанд, барои оилаҳои худшон мекунанд. Дар он бари шавҳарошон. Ами як собун, як порошок по-любому ҳамин 5 шаки фаберлика ки гузашти 5 намуд падарка мегирӣ. Ҳеҷ маҳал шумо як собун, як шампун оварда шавҳари шумо намегӯяд барда мусулкаш партов. Правилно? баъд дили шавҳаротона шумо хутон медонед. Кор дар даруни хона ҳай. Ай хона набуромада, дар даруни хона мешинем, кор мекунем. Метонем дилшона биёвем, кор кунем. Метонем занҳои муваффақи фаберлика мисол биёрен шона. Методи кория фаҳмонен шона ки инам хеле махела, ягон ҷо намери, тариқи телефон пешравӣ мекунӣ. Не обязательно ранги сайда хутона нишон тиен. Мешавад ки хута нишон надода ҳамон мол маҳсулот кати видео када пешравӣ кунӣ. Ҳазор намуд роҳ ҳаст. Ва ман ба шумо чӣ мегӯям ки барои маслиҳати барои зиндагитон а ягон кас маслиҳат напурсен. Ӯ зиндагии шумо ай, ӯ ҳаёти ширини шумо ҳай. Он ҷое ки ҳаётай зиндагия ягон фаберлик, ягон кори рӯи ҷаҳонӣ намегирад. Баъд баъзеҳо шавҳаротона ноҳурматӣ мекунен, нопурсида фаберлик мебиён. Баъд ки фаҳмидан охи фаберлик бозича нест, фаберлик як бизнеси калон ай. Баъд ки шавҳаротон ки фаҳмид ягон шапалохтон ки зад ёки ягон дар зиндагитон проблема шид, ва мегӯянд ки айби фаберлик шид. Фаберлик айб надорад. Дунё ҳеҷ хел нашуда, фақат одамо иваз мешаванд. Барои ҳамин қай ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ҳаёту зиндагиётонро ба фаберлик иваз накунен шумо. Алдарашам накунен, якҷоярам накунен. аввал иҷозат гирен. Бе иҷозати ман ба иҷозати шавҳар кора сар кардагӣ будам. Ман ба иҷозати шавҳар блогери ютуб шудагӣ будам. Шумо шоҳид будем ки ман нишон медодум шавҳар, ман қадима дар видео иштирок мекард, худаш мада иҷозат додагӣ. Ман бе иҷозат баромадагӣ нестам. Сайда ман ҳамсинфтам, мара нашнохти моҳпари дугонат, кӯдаки чӣ? Кӯлаки молодёжни очаткати очаи ман кор мекарданд дар бозорча. Намедонам ку моҳпарӣ дар ватсапам бинависен. Так, дар главни эфир мо навистагӣ будам, агар фаромӯш карда бошам.
ҳами канали ма дар глав нишнавистагие ки видеои ма барои занакоҳай ва эфири марам барои занҳояй. Хоҳиш мекунам мардое ки ҳама чизи чоротон дар кафи дастон тайёрай, мебуроен сразу менависен, пакинут кунен, буроен равен. Я зани исломӣ да иҷа ҳама занакои шудор чӣ дар кора мо байни иқа занак да мардако медурен. Ман и хеле мардакора ба мардакам намешуморам. Ай занак да бадтаршон медонам. Бароям қадар кор нестай. Хай баъзе занҳое ҳастанд ки аккаунташон ба номи писарошона иҷа занакон ай суханронишон маълумае ки занаканде ки мардака маълумае ки мардак навистестай. Бароям қа чӣ дар корай? Мардаки ҳақиқӣ аз занаки дигарам нигоҳ намекунад ки тамошо кунад. Так. Инак ман смсотуна хондестам. Ина ози кани саволтуна сартиен. Апай Саидаҷон ҷавоб тенасен. Ассалому алейкум апаҷон. Алейкум салом. Салом, ман Рухшона созен апайҷон. Рухшона соз. Худо чӣ хали сози хуби саломатӣ созай. Номерои ватсаптона чиен? Номерои ватсап ман ҷа гуфта будам ки дар главни мемонам нашид. Дар якум комментария закрепит мекунам. Номерои ватсапи ман почти дар ҳамаи видеоам ҳаст. Ҳози ҳами эфира завершид мекунем ва ман номерома вай мекунам. Дар комментария закрепит мекунам. Апаҷон видеои хонагӣ кунен. Ҳози хондестам ҳам хеле бовар кунен. Қин 100 офарини студентои мо. ҳазор раҳмат ба он занҳое ки мехонанд, кӯдак доранд бо мехонанд. Беҳад қин бидай, неким тоқат кардестам ки диплома бигирам. Доимо пешравӣ мехоҳем. Раҳмат. Апаҷон созен хубен. Раҳмати калон. Так, апай Саида. Так. Раҳмати калон. Ман як занаки дилим сӯхтагӣ. Раҳмати калон барои суханотон. Апаҷон, таваллуди шумо чандае ва чанд фарзанд дорен? Таваллуди ман 1992. 3 кӯдак дорам. 2 бачаву 1 духтар. Дина рӯзи шанбе паркшон бурда будам. Ина кӯдакои ман. Кӯдакои ман дар таи фуки ман. дар бораи Отриф камтар маълумоте нависиян Манижабону. Ман дар бораи Отриф ози маълумот метиҳам ва баъд бо смсҳои шуморо мехонам. Отриф чӣ маъне дорад дар ширкати Фаберлик? Мақсад вақте ки мо ба кор мебиёем, мо бояд ки 5 каси дигарро ранги хумона ба кор даъват кунем ки ваёрам ранги хичон бо одамое ки чизои дар кори ай Фаберлик барои ваё дар корай ҳамо одаморо даъват кунанд. Вақте ки мо ба командамон ёрдам мекунем, аз командаи мо званяҳои бисёр мебирояд. Масалан, аз якта линияи мо директор мебирояд, мо бояд ки ғайр аз линияе ки директор баромад, биёин ман бикашам дар як варақ, шумода нишон диҳам. Так. Хуб. Инам хашмода фаҳмояй. Ина ин маям. Ин ман. Ман 1, 2, 3, 4, 5. Назокат буд ки буд бо диққат тамошо кунед. Масалан, инаи 5та линияе ки дар ман имина дар таги худам регистратсия кардагим. Ин ваяй схемаи корӣ дар ҳама сетивои маркетинг ҳамин системаи корияй. Айрӯи одам пул кор намекунад. Ҳар як касе ки дар Фаберлик регистратсия мешавад, прямо дар компания худаш регистратсия мешавад. Барои оне ки мо мақсад консултантҳои компания, клиентҳои компанияро зиёд мекунем, одам мукофот пулӣ метиҳанд. Ойлик неу мукофот пулӣ. Так. Иҷа директор. Якта линияи ман вақте ки директор мебирояд, и 4та линия ман бояд 2000 Отриф дошта бошам. Ана ҳамин линияҳое ки дар гирду атрофи моай ҳамин Отрифа чанд қадаре ки Отриф зиёд шид,
ҳамон қадар мукофотпулӣ аз тарафи компания зиёд мешавад. ва боз агар боз як директори дига бурорум, бояд 1500 отриф доштагӣ бошум. отриф ҳама вақт мо бояд дошта бошем. Агар ки мо отриф надошта бошем, мо пул кор карда наметавонем. Мо да компания пул наметавонем. Фақат анами директори мо пул мегирад, тамом. фаҳмо назокат моно. Агар нафаҳмида бошен, як бори дигар мефаҳмонам. Так. Муҳоҷир духтар. Ҳамин як саволи хушрӯтиенда саволтон да ҷавоб диём охир. Ё шумо ҷанг кофтесте намедонам. Ман ҷангара нестам. Ман қати шумо сар ба сарам намешам. салом созен хубен. Ман дар Фаберлик толка ба худ ма бор заказ мекунам. Чӣ меша? Ответ. ҳечи намеша. Просто барои худтон скидка кати харидорӣ мекунен. ҳечи намеша. Масалан шумо ягон ҷо мерен кор медроен, намерен ягон ҷо поврида кор медроен. шумо ҳар рӯз амҷо кор меравен, лекин ҳеҷ кор намекунен. На авқот мепазен, на ҳеҷ кор. Ягон кори дига намекунен. шумо да ҳеҷ ка пул наметиҳед, правилно? ҳаминам ҳамин хел. шумо танҳо барои худтон боша пул кор намекунен. Основной кори компания команда сохтане. Саида ҳар вақте ки мебинамад хурсанд мешам ки дугонаи кӯдакима ба ин рӯзо расидай. қадим дарс мерафтем, мактаби 51 да дарси арабӣ мерафтем. Нахо мара нашносӣ, ма ай молодёжный. Намедонам охир дар ватсапам бинависен. Ягон сурат пурат надорен. Так. Так. ҳамин хелай худованд ҳама зиндагӣ идеалӣ намешавад. худованд ҳама чия метия бо як ҷо я дарди дига, я проблемаи дига мебурояд. Барои ҳамиқа аҳру ҳафтода шудан дар кор нест, так я ба Аллоҳ карда зиндагиро давом метиҳем. Так. И смсо дар поён буда, ма дар боло шиштам. Ассалому алейкум. Алейкум салом. Апай Саида нағз шуден. Худо ба шукр, раҳмат нағз. медонен чи ҳамимрӯз духтарам да садик вай да мондагӣ меша. ҳам англисӣ да мондагӣ меша ва ҳам аз тарафи педиатрш гуфтагия ки як намуд рақси машқияй ҳамохелӣ да садик мондагӣ меша. баъд имрӯз хулоса кӯдакое ки айму группаи мо мераванд ҳаму машқ гуфтанд ки биёен бинен ки мо кӯдакои шуморо чӣ хел ёд метиҳем. Ба ҳамҷо рафтагӣ будем, бо ҳам дар мактаб сабрани буд, сабрани бачаи калонӣ буд. соати 6 сабрани буд, урам то соати 6 да садик. Ай садик то мактаба дар 15 минут давидам. гуфтам хай то мошин заводид мекунам, то ӯ гарм мешавад ки пиёда мерасам. то 15 минут рафтам, расидам. 2 соат сабрани давом кард. 2 соат дар бораи характери кӯдако гап задан ки масалан кӯдакои ҳамдигарша нағз намебинанд, яке ручка ядш ғалтон ҷанга сар мекунанд. баъд биромадам, медонед ба чӣ хулоса омадам? ба хулосае ки фарзанд рӯз то рӯз калон шудан мегирифтай, проблемаш калон шудан мегирифтай. баъзе апаухарое ки таваллуд мекунанд мегӯянд оли бе кӯдакомон раҳгардак шава, ба кора сар мекунем. нигоҳ кунед, кӯдак раҳгардак мешава, бо кориш зиёд мешава, ҳама чида чақа шудан мегирад, пишти ӯ медавӣ. садик ҳар рӯз бар биё, бо тез касал мешава. мактаб мемонӣ, ҳар рӯз ӯра бар биёр. бо калонтар мешава, дар қади кӯча ҷанг мекунад, конфликт ҷанг халос ки иҷа бира, уҷа фарёд мекунад, ӯ шикоят мекунад. Так что проблема бо тамоми ширинию пастию баландию ширинай. як рӯз пешай, як лаҳза пешай ждат накунен. мо намедонем ки пага, мисол ман намедонем ки пага зинда ҳастам ё нестам. мумкин ҳами охирон эфири ма боша. ман куҷо медонам мурдан ёшию пирӣ надорад. лекин ман фахр мекунам, ман ахирсан он ҳастам ки ман 2 колодец садақаи ҷория кушодам. барои кӯдаком хона гирифтам, мошин гирифтам, бизнеси тайёр барои фарзандом ҳаст.
бо урӯзако да детский дом хайру садақа кардам. Ҳози да газай ку да уҷа ҷангай. Ҳамуҷа да ҳамин рӯз гап задам, уҷа бо хайр кадестам. Ма уже мақсад ҳар як кас гуноҳ дора, ягон банда бегуноҳ нестай. Мақсад ма 32 солаям, ман метарсам ай мирдан, ай талхии ҷонканӣ, ай азоби гур. Фикр мекунам да, ами фикра мекунам. Асло ами фикр ай ёди ман намебирояд. Неким дар як кунҷаки дили ман хирсандӣ ҳаст ки и хайру садақаҳои кардагӣ ма, и калоди шудагӣ ма, и меҳнатҳои ма, и мақсад хонаву даре ки ман кардам намебарам, лекин дар ин хонаву дари ман фарзандони ман зиндагӣ мекунанд, як аз зиндагӣ мекунам, ҳамаи ия савобша кӣ мегирад? Ман мегирам. Ман хирсандам ки инами қаҳакам боша, ман аи дунё барои худам савобу самара бурдаистам. Ва вой бар ҳоли ӯ одамое ки кор намекунанд. Як гала кӯдаки майда доранд, кӯдако ба камбудиё ай сарушон рехтагӣ. Баъзеҳотон менависед ки кӯдако мо нони хӯрдан надоранд, яки телефону интернет дорен, шукронатон. Ва бо болоӣ ҳеҷ кор намекунӣ, як каса гапша гап мезанӣ, намози да вақташ надорӣ, бо зиндагитона пеш мебаред. Барои ҳамин ҳар як каса худованд чени худаш ақл додага. Ҳеҷ маҳал ман гӯш намекунам одамое ки ой Саида оз наминҷа чанд касай чанд гапи безеб мегӯяд, ман сар ба сар намешам, ҷангам намекунам. Барои чӣ? Барои оне ки худованд одам ҳамқа ақл додааст. Ман куҷо қатъи ӯ сар ба сар шавам, куҷо қатъи ӯ ҷанг разбор кунам. Та кор дар Фаберлик ҳарома ё ҳалол? Дар ин саволи шумо дар ютуб ҷавобшам мондагием. Бо шайхҳои Қазоқистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, уламои динош қатӣ. Боз як бори дигар мефаҳмонам, барои дили шуморо хафа накардан, Фаберлик ҳарома ё ҳалол? Кор тариқи телефонай. Кор ягон пирамида ҳаромай. Пирамида да одамо пул метиҳанд медроянд. 100 кас $100 метиҳад, як кас ҳамон қадар пула бурд мекунад, дигаро бой метиҳанд. И ҳаромай. Фаберлик регистратсия бепулай, кора омӯзондан аз тарафи мо бепулай. Ҳар чӣ қадар ки команда сохтӣ, клиентҳои компанияро ки зиёд кардӣ, ҳамон қадар пули нағз кор мекунӣ. Так, интернет магазиное ки кирта мефурӯшанд ку, дидагиен? Айми садавот як гала мақсад интернет магазиное ҳаст ки кирта мефурӯшанд тариқи интернет. Анами Фаберликам анамиха интернет магазинае ки мо коргарошем. Мо фурӯшондагонаш, мо одамое ҳастем ки Фаберлика ба дигарон паҳн мекунем, клиентҳои Фаберлика зиёд мекунем. Аз рӯи чақонии мо, ҳаракати мо, меҳнати мо Фаберлик барои мо тӯҳфапулӣ метиҳад. Дар Фаберлик ягон маҳсулоти бигем ҳаром нест. Ҳамаи маҳсулотош сертификати дорои сертификати ҳалол ҳаст. Ҳамаи маҳсулотош бигем он чизе ки мо ҳаррӯза дар зиндагимон истифода мебарем. Ва боз чӣ бугумтонам? Қонуну қоидавӣ ягон фиребу найранг нест. Ҳеҷ кай мо пули зиёдӣ намегирам, мо ягон каса пули зиёдтиам наметиҳем. Ҳеҷ кас моро маҷбурам намекунад мо харидорӣ кунем. Ҳамаш дар доираи шариати ислом. Кира мефурад дар ҳамин дунёи дурӯза нони ҳаром бихӯрад? Ина шумода савол. Кида мефурад? Раз кор тариқи телефон шуд, и ҳаром мешавад? Ман шумода як история бигем нақл мекунам. Рӯзи гузашта ма да як одам навистай дар ватсапам. Ним соат гузашта, баъди ним соат навистай ки шумо айба намедонед, номеротон намемонед, ҷавоб наметиҳед. Ман гуфтам апаҷон, хай рӯзи истироҳатия мо дар хона, кӯдако дар хона сарошона шуштаистам. Ягон ҷои айбш нестай, одам дер ҷавоб дод, айб мешавад? Мусулмон одам бояд сразу ҷавоб диҳад. Ман гуфтам ман сразу ҷавоб надодам, ака ман мусулмон нестам. Охир баъзеҳотон ҳамчуноне сухан гап мезанем ки кредит гирифтан ҳаромай. Неки 99% занҳо, мардҳо кредит доранд дар ҳамин Россия. Пособия барои шахсони камбизоатай. Ҳар як магазиндороро мешиносам, 18таи 20таи магазин доранд. Пособияи давлата мегиранд. Як коғази дуруғӣ бурдагиам, пособияи давлата мегиранд. Охир агар бишинӣ бигӯӣ ки бе ман ҳарома ҳалола букавум, худованд ака ҳамамона тавфиқи инсоф битиҳад. Лекин он кореро ки меҳнат мекунӣ, шумо фикр мекунед ки мо дар ҳамин телефон ака ҳамиха мекунем, Саида доллар омадестаю, миллион омадестай. Саида шаву рӯз дар ӯ телефон гап мезана, ранги
муаллимаи талабаи синф як одаморо кора меомӯзона, меҳнат мекунад, ки ба ӯ пула ҳалол карда мегирад. Барои ҳамин қадр саросима нашавен. Дар ҳолате ки масалан як ҷо шумо коркунӣ медроен, шумо дар ҳолате ки як ҷо коркунӣ медроен, ой кор накун, ки ана уҷа ҷойи хуб нест, ки ягон ҷойи бадиш надорад, ё ки ҳамун инсон дар ҳамун ҷо ҷанг кушидагиян, хафа шудагиян ва ё инсони хуб нестан, кор накун. Ба одам кор намекунад, анде гушна бишнамуд, не фалонӣ гуфт ки кор накун. Охи ҳози ма кӯдакам ина касал шид. Ма ягон каси дига пурсам, барам ягон дугона бигӯям кӯдаки ма касал шуда, духтар файрод кунам ё накунам. Конечно, кӯдаки ма саломатию ҳаёташ дар дасти ман. Ман худа мекунам, ки ҳаёти зиндагии шумора, тамошобинони меҳрубони ма, ми зиндагитонам, проблемошам, ҳамашам проблемаи ҳаёти зиндагии ма дар сари маҳай, ай шумо дар сари худтонай. Ҳеҷ маҳал проблемаи моро дугонамон, хештабормон, апамон, акамон ҳал намекунад. Дар ҳамин давру замона ҳар як аз худаш ақл дорад. Ой мегӯянд фаберлик да кор накун ҳаромай. Куҷош ҳаромай гӯӣ, намедонанд чӣ бигӯянд. Куҷош ина савол, куҷош ҳаромай? Саволда ҷавоб намеёбанд. Бале, ай худат намонӣ. Ҳози дар ин давру замони уже мегӯянд, ку дар ҳамин охири замон меҳру муҳаббати мобайни апаву додарак уже ҳамин хел шудестай хичам. Уже бигем, ки охири замонам шудестай, хато намекунем. Так инаи як кас навистад, ки охи пул надоштӣ, ай мардуме, ки ҳози гуфтестӣ, ай иёра бадтар будӣ, худта тема накун. Бале, ман пул надоштам. Ман қатъи шумо ҷанг намекунам, не ки ман мехоҳам, ки дар саволи шумо ҷавоб диҳам. Ман пул надоштам. Ман вақте ки фаберлик омадам, ман пул надоштам. Лекин ман ягон бор аз ягон кас пул талбидагӣ нестам. Пул қарз гирифтагӣ нестам. Кредит гирифтагӣ нестам. Ман дар ҷангал зиндагӣ мекардам. Ман дар хонаи ирисо ҳавлиёшона меруфтам. Тухм мефурӯхтам, чака мекардам, мефурӯхтам, шир мефурӯхтам дар ҳамун қишлоқ. Лекин ман пеши ягон кас сар хам кардагӣ нестам, ки кӯдаки ман либос надорад. Ман дар пул бите ё ки ман интернети телефон дошта бошам, кӯдаки ман гушна боша, кас дигар бигӯм, ки кӯдаки ман гушна ҳай, ман дар пул бите. Ман ай ин чиз шарму ҳаёрам намедонам. Ман бепадар калон шудагӣ, ман аз синни 10 солагим дар бозор кор кардагиам. Мара ягон бор очам гуфтагӣ нест, айда дарсота тайёр кун, дарсои мактабита кун. Сумкаи ман дар сари кифтам, ман сардори синф будам. Барандаи мактаб будам. Ҳамсинфои ман имрӯз дар қатъи ман дар компанияи фаберлик кор мекунанд. Ду ҳамсинфам кор мекунанд. Ҳардушонам старши директоранд. Якташ серебряни директорай. Бигем ай ҳамин кӯдаким азоб ман кашидагиам да. Намегӯм, ки ман омадаму миллионери фаберлик шудам. Ман дар як ҷангал зиндагӣ мекардам. Шӯи ман мада пул намедод. Хӯрдан меовард, ай дастаи кора ба хӯрданам намерасидам. Ман дива надоштам, ман дар замин хо мерафтам. Кӯдакои ман дар замин хо мерафтанд. Ай дасти нами замина як умре силфа буданд. Ман бизу гӯспандои шавҳар ман нигоҳ мекардам. Ман дар ду агароти шавҳарам 7 тонна картошкаву пиёз мешинондам, мечиндам, мебурд, мефурӯхт. Ман дар як тин пул намедод. Ман тема намекунам. Ҳаёти ман ҳамин буд. Ҳаёти ман ҳамин чӣ сар шудагиай. Ҳаёти ман ҳамаш дар ютуб ҳаст, видео кардагиам. Ман чӣ ба шарм дорам, ки ман бепул омадагиам фаберлик. Ягон баҳона надорад. Бепул бизнеса ман дар фаберлик сар кардагиам. Баёнтон ҳастам мегуфтам ойликам 1 миллион. Ҳозир 1,5 миллион шудагиай. Ман дар моҳлати 21 рӯз 1,5 миллион ойлик мегирам. Алҳамдулиллоҳ, официални кор мекунам, официални налог меспорам, официални коргари фаберликам, дар Россия зиндагӣ мекунам. 2 хонаву мошин айми пули фаберлик гирифтам ва параллелна дар баробараш 1000 каси дигара дастша мегирам. Не ки маъное надорад, ки ҳама подряд мада пул бинависа, пул рӯи ки сайда ҳамирӯз якташ ҳамирӯз не 3 рӯз пеш буд. Ахир наши чорниш кардам ам одама. Қатъи кадом агентствое гап задай ба материнский капитал хона харидесай, мада 2 миллион буте мега. Ман кор кардам, меҳнат кардам, ман чӣ ба як каси дигара 2 миллион метиҳам?
наметиҳем, тем более одамое ки намешиносам намедонам. Ягон кас да қарз наметиҳем, ягон кас да пул наметиҳем, а ягон касам қарз намегирам, а ягон касам пул намегирам. Дар ҳамин саволи ман ягон ҷавоб дошта бошед, марҳамат. Ман подписчикома ҳурмат мекунам, дӯст медорам. Кадомед ки дар шароити сахтен, пул надорен, проблема дорен, дар ватсапам бинависен, роҳи пулкоркуниро бепул меомӯзонам, барои командасозӣ ёрдамтон мекунам. Ана ҳамин гапам да ҷавоб мегӯм. Барои рӯ кадом крем хушрӯвай? Дар ватсап бинависен чанд солаен, расмоша роӣ мекунам. Кадомеш ки маъқултон шид, ҳавайша равонатон мекунем. раҳмати калон барои суханотон. Салом Саидаҷон, шаб бахайр хоҳарҷон. Раҳмати калон. Рост ҳама гаптон. Раҳмат. Кира додан савобай нависян. Можно чи познакомиться? Хича таъриф дора. Хайна шумо кани гап занен. Ҳамин суханои ман таъриф буд. Ман хама подавонам бугум таъриф будай, пулдорам бугум таъриф будай. Доставка ҳамаи ҷо дорем. Ассалому алайкум хоҳарҷони азиз. Алайкум салом. Чӣ хел бо шумо алоқа бароем? Дар якум комментария рақамҳои ватсап ман закри пид мекунам. Сайтҳои телеграм, инстаграм, контакт, силкаи ватсап, ҳамаша, силкаи самостоятельной регистрация, ҳамаша дар якум комментария закри пид мекунам. Обязательно дар сайтҳои ман дурен подписаться кунен. Шумо ҳар рӯза ҳолу аҳволе ки ман ин рӯзои ба чӣ кору бор машғулам, метонен мара дар статуси ватсапам тамошо кунен, дар статуси телеграмам, дар статуси инстаграмам, дар статуси контактам. Дар ҳамин 4 сайт ман активним. Дар ютубам активним, неки на он қадар. 4 сайт, як бор дига такрор мекунам. Ватсап, телеграм, инстаграм, контакт. Дар 4 сайт ман активним. Шумо метонед мара ай ҳамин сомонаҳои интернетӣ пайдо кунен ва ҳамарӯза ба чӣ кору бор машғулам тамошо кунен. Ман ба кадом наставник гап занам? Нафаҳмидам шуморо маънои гаптона. Ман ҳайрон шудам ки чӣ хел дугонаша нашнохтай. бовар кунен ҳозир ҳамин хеле шудагием ки айдастаи ҳамин кору боро, айдастаи и бигем телефонора рӯзи гузашта чӣ хӯрдем ба ёд монест. Реально ман дар ҳамин ягом духтар хама запис мекунам, сразу фаромӯштуш мекунам. Ай ки ҷо медонам ӯ гудаи дугонаи кӯдаки ман 10 сол дар ин сари ман ин қадар ба муш задан, ҳолиам ку бо истодам гап задистам. Так. Ич хел фаберлика ки дар 20 рӯз пас 1 миллион мегирӣ. 1 миллион 1,5 миллион мегирам маҳина боно. 1,5 миллион ойлик мегирам ман дар 21 рӯз. Пособия мада наметиҳанд. Пособия барои одамои камбизоатай. Вақте ки ман официальный коргарам дар ходима калонай, мада пособия наметиҳанд. Мада 1,5 миллион хуба ё ки 60,000? Ина савол. Пособия 60,000 ай. Ойлики ман 1,5 миллион ай. Салому алейкум апаҷон, созен хубен барои обученияи хуб. Беҳтаринтон бовар кунен, мотиватсияи беҳтарин метиҳен апаҷон. Ман духтари апаи манижаҷонам. Мошалло беҳтарин ки ҷон, раҳмат. Реклама мегирен апа? Рекламаи чӣ? Рекламаи интернет-магазин, сатрфурӯшӣ, киртафурӯшӣ мегирам. Рекламаи Фаберлик намегирам ва дигар компанияҳорам намегирам, барои ки худам коргари Фаберликам. Бароям камия публично бугум. Ман дар занги телефонӣ ҷавоб намедиҳам. Ай ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, мада занг назанед. Дар ватсап менависен, тариқи галасовой ман ҳамроҳи шумо худам гап мезанам. Як номери телефон дорам. Номерои телефонам қатъи сайтом дар якум комментария закри пид мекунам. ҳатман дуроен. Дар ватсапам бинависен. Агар дертар ҷавоб додам ё ки сети бошам ҷавоб надам, як аломати саволи шумо басандай, ҳама намуди саволи шумо да ман ҷавоб мегӯм тариқи галасовой. Так.
Так, машалло, аҳамият натиҳен апаҷон. Раҳмат. Саидабону 1 миллион пул мегирен, ягон касда хайр мекунен? Конечно, хайр мекунам, албатта. Чанд рӯз пеш буд? 3 рӯз, 4 рӯз пеш, рӯзи сешанбе буд, чоршанбе буд, як детский доми ами Новосибирскда хайр кардам. Ҳар рӯзи ҷумъа хайру садақа мекунам. Рӯзи гузаштарам хайр кардам. Аки хеле хайрии майдаҳак ман намегӯм. Агар хайрии калон калон кунам, дар каналам мемонам, ки баъзе одамоам бинанд, чашмашон ҳуй шавад. Так. Раҳмати калон. Салом алейкум, ба подписчикои Саидаҷон рост гуфтен. Даруни модара камтар азоб бо тавлид шавад, бо камтар калонӣ мешудааст, беҳад қин будааст. Душмани ҷони ширин ин фарзанд будааст. Ҳо худованд дарди фарзанда ҳеҷ када нишон натиҳад. Салом алейкум Саидабону, созен хубен? Раҳмати калон соз, раҳмат, шумо чӣ хелен? Салом Саидаҷон, шумо беҳтарин, раҳмати калон. Салом алейкум апаҷон, чанд сомон хайр мекунен? Чанд сомон хайр мекунам? Аки цифрша намегӯм. Шавҳар дорум, алҳамдулиллоҳ. Ман дар Фаберли кор мекунам. Барои команда кардан дастгирӣ мекарден. Шуморо кӣ регистратсия кардагиян? Наставникотон кияй? Ман танҳо барои командаи худам ёрдами хидмат мерасонам. Так. Соз агане миллион мегирен, ҳо шуморо метонен кор кунен, миллион гирен. Ҳамаи чӣ бигем, ки як плашаткаи калон шумода меомӯзонам. Роҳи анамо 1 миллион гирифтана барои шуморо меомӯзонам. Так, салом алейкум. Хуби Саидабону? Алейкум салом, раҳмат. Соз шумо чӣ хелен? Созен хубен? Салом, созен раҳмат. Салом шумо, чӣ касал мегуфтен? Хай худоҷон соз бошен. Худо ба шукр, ягон касал надорум 100%. имрӯз тамошабино ана борои мара оварданд. чиста ад души. Ман шумода чиста бигем аз таҳти дил. Ман барои шумо тавсия метиҳам. Баланс нервии система. Ман ягон бор хеле духтаре набудам, ки шав мара хобум набарад. Намедонам чӣ ба. Як рӯз ами бачам қатъи ҳамсинфаш ҷанг шид. Баъд очаи ҳамо мара навист, ки бачаи ту бачаи мара зада. Хай гуфтам майли мактаб биё гап мезанем. Ҳамун рӯз ҳамия айдастаи фикра зиқ шудам. Че Фотима? И я тебя люблю. Иди сюда. Подписчикои Фотима рабина. Маня красота, маня красота, маня красота. Саляки ма, чуни ма. Привет всем нашим подписчикам, Бугу. Привет нашим подписчикам. И воздушный поцелуй отправь. И воздушный поцелуй. Я вас люблю. Я вас люблю. Подписывайтесь на наш канал, Бугу. Подписывайтесь на наш канал. Ставьте лайки, Бугу. Ставьте лайк. Поддерживайте мою маму, Бугу. Поддерживайте мою маму. Чабам рада улази ширинаки тохи. О, копия подаршай, Фатима. Я не могу так говорить. Фатима, копия подаршай, а? Да. Копия. Копия. Да. Да? Да, подписчика. Да, я вас люблю, Бугу. Вот так сделай. Мам, Джун. подписывайтесь на канал, чтобы прошли с Новым годом. Ёдама Садиқшон барои соли нав рақсу бозии тайёрӣ дидастиян? Мега подписывайся на канал, бас Новый годим биёе.
Мам, это не смешно. Это не смешно, да, это не смешно. Мам, А чё? а что еще? А что еще? Все. Ну еще хочу. Ну все уже. Все, постирайте. Все, теперь иди, Аса. Можешь мне принести воду? Принеси Холодную? мне вода, да, я хочу попить холодную. Ладно. بعد خلاصه امروز بسیار فکر کردم تماشابینا خوابم نبرد چخه اک خوابم نبرد امی چشمم پوشیدگیه نکی خوابم نیم بره تا سحر ما استغفار کردم استغفر الله چشمم میکنم یک نیم ساعت گذشت استغفر الله چشمم میکنم یک نیم ساعت گذشت گنده سخت عذاب کشیدم یک کپسولا ما ای همی بالانس نروی سیستم خوردم полный фикр, ай фикри беҳуда одама озод мекунад. Спасибо. Не за что. Закрой дверь, Фатима. Ладно. И дору нест. И просто витамин барои асаби моро ором мекунад. Ози дар ҳамин замона ягон одами беасаб нест. аз таҳти дил бовар кунед бе ягон таъриф ман шуморо ҳаматонро тавсия метиҳам ё 1000 рубла ё 1500 рубла 60 дона капсула дорад очамам бигем ки як любители ҳамия очамда очам мега ай рӯзе ки ами баланс нервия системаам тамом шуд хобам наибара мега сайда ирӯз овардам якта сразу очамда додам ҳамқадр таъриф кардам қа раҳмат гуфт инам халияй хулоса як капсулаш якташа мехӯри тамом асабо ором дар болои сарат кӯдако чормағзам бишкананд додувои наметни баъд куркума да ҳамаи касал фоида дорад и витаминои фаберлик ҳамаш знаки ҳалол доранд нигоҳ кунед и просто печати ҳалол ай осмон нест и ҳамаш через госдума через проверка экспертиза ҳамаш гузаштагиянд куркумарам ҳамчунин так ина знакш знаки халяль дорад куркума медонем ки да ҳамаи касал фоида дорад силфа одама хароб мекунад жирора нест мекунад зренияи чашма рӯшан мекунад иммунитета мустаҳкам мекунад очаи ма постоянно ҳар саҳар дар шиками холиш мехӯра ай ҳами куркума худоҷон баъзе одаморо худованд тавфиқи инсофшон бития баъди вайшона мурданшона намекунам бовар кунед так духи конфетик 250 рубла 300 рубла ҳами қайёзи рубл ба ҳамун собуни як хел рафтестай ку бо ман чӣ гирифтам ман ай духи нерваи система нигоҳ кунем як бора чандта гирифтам 4та гирифтам якша очамда додум 3таи дигар куркума 2та гирифтам якша очамда додум каталоги нав баъди 22 каталоги нав инамияй ай ҳама серияи популярни озе ки ҳамқа харидораш бисёрай серияи инами тиллоияй серияи тиллоӣ ба подарка набор продуктов для здоровья шахсоне ки ай каталоги нав регистратсия мешаванд инами набор подарка барои саломатӣ духиёи новинка ма уже гирифтам шумода нишон метиҳам бошад ҳама каса мегумтонам мебинем якҷоя новинкаҳои бисёр мошоаллоҳ так
охи нозанин, ман ҳози дар бораи ҳамин ҳарому ҳалол ҳози нақл кардам. Ҳамин эфири ма тамом ки шид, шумо метавонед ҳамин видеои мара айсар тамошо кунед. Ман на ай пули ягон кас хӯрдам, на ягон кас метарсам, на ҳеҷ кара намефараш дар дунё пули ҳаром бихӯрам. ҳамин кадоме ки аюдаи кор ки набромад, ба барои ӯ кор ҳаром мешавад. ҳамин просто бигӯен, шуморам ҳақиқата гап занен ки ман кор карда натонистам, аюдаш набромадам, тамом. Чӣ дар кора бо ҳамин қадар шумо ранги президенти компанияи Фаберлик як детский дома ёрдам кунед. Президенти компанияи Фаберлик ҳар як каталог ҳазор студентое ки ай сағирахона мебироянд ва ёро айшоти худаш мехононад. Як мусурка, як каса, як сеткаи як одами калонсола ёрдам карда наметонанд баъзеҳош, лекин анами қадар тексти ҳақорат лаъната нависта метонанд. Ина ё ки биге ки сайдаҳо дурӯғ мегӣ рутаси ё кадиси. Инами дараҳ рафтеста, я одам сеткаош вазбин рафтеста, сеткаи ҳамура бардоштанда барои ӯ номусаи ӯ одама ёрдам кунам. Ҳамин одамое ки гапҳои безеб менависанд. шумо ранги президенти компания 2 фабрикаи калон бисозед дар Москва. Қатъи президенти Россия бире дар бараш бишне кор куне, дар Госдума кор мекуна президенти Фаберлик. Политикаи болои основатели компанияи калонай. Иққадар занҳо, иққадар тоҷико ҳоли каманд. Ай Узбекистон, Қазоқистон 22 январ ма дар Қазоқистон даъватим баромад дорам. Қазоқистон, Турция, ана Беларусия, ана Мексика, Армения, Азарбайҷон, иққадар давлатҳо медонем ки чанд қадар директорҳои дарагатсениянд, пулҳои калон ай Фаберлик кор мекунанд. Лекин баъзе одамое ки аюдаи корим намебироянд, хай намебироянд, бигӯянд намебиром. Не, Фаберлик ҳаромай, пулаш ҳаромай, иш ҳаромай, ваиш ҳаромай. Агар ҳози дар ҳамун хонаи худаш барай анализ кунӣ, ҳамун хонаш галагирдову шиштае, не ки вақт барои дили як каса ранҷондан, як компанияра танқид кардан вақт дора. Барои ҳамин ма на як ҷои таъриф шай, на як ҷои бигем ки катагӣ шай. А як подавон духтаре ки бепул будам дар як қишлоқ зиндагӣ мекардам, ба як духтари тоҷики миллионер духтар табдил ёфтам. Дар 3 соли ҳаёти корим дар ширкати Фаберлик зиёда аз 50 миллион кор кардам. 50 миллионе ки ман ай Фаберлик гирифтам, ҳамаша налогоша споридам. Қойдавӣ дар ҳар як суханам документально ҷавоб мегӯм. Ягон агар сухани кори ман ҳаром мешид, ба ҷоӣ мешид, ман худма бироварда нишон намедодам. Ҳар як суханамда ҷавоб медиҳам. Бароям қадар кор нестай. Гапи баъда ҳама медонад. Сухани хуб гуфтан худаш бигем ки суннатай. Чӣ ба ман девона мешудам як кас як чӣ мегуфтай. Ӯ одаме ки ҳози ман гирифтам чорниш кардам, очаи мара ҳар гап навистагӣ буд. Ман ҳечӣ намегӯм. Одаме ки очаи мара як гап мега, ман ӯро ба Худо месупорам, ё мара як гап мега. Ай одаме ки меган битарс ки ай Худо наметарса. Так, ман вақте ки видео кардагӣ будам, ба ёдтон ҳаста, инҷо зия духтар навистанд ки элон гуфтен, кадоме ки регистратсия мешавад, директор мекуна. Дар командаи ман зиёда аз 150 директорай, лично ҳастаги ман 31 директорай. Директор, конечно, ман директор мекунам, ман одама ёрдам мекунам, директор мекунам. Лекин одамои тамбала не. Одамое ки просто регистратсия шаванд, ҳеҷ кор накунанд. Ягон порошок барои хучон, ягон чизи дар коришона заказ мекунанд, ҳавая барои хучон кор медонанд. Акоина ман сайда регистратсия шуда, мара директор кун. И ассалому алейкум. Баъди видеое ки ман элон гуфта будам, дар охираш чӣ гуфта будам? Занҳои бо мақсад, занҳое ки дар ҳақиқат мақсад доранд, ман қатишон кор мекунам. Баъди ӯ видео ман 7-8 директор бировардам ай команда. Каталоги 2 ҳафтина 5 директор бировардам.
Иқадр эҳтиром айгиҷоян, ма бо занҳое кор мекунам, ки бо гуфти ма мекунанд. Гӯш мекунанд обучениеро, ҳаракат доранд, меҳнат мекунанд. На ин ки просто барои худшон заказ кунанд, ба сайда ту барои мо команда бисоз. Иҷа шумо апа хоҳарое ки ҳози ҳамун хоҳара ки апай нависен ку, иҷа шумо кор дуромадагин. Сайда уже коргари фабрика, уже зани муваффақай. Шумо кор дуромадагин. Шумо бояд ки сайдара иним хеб биҷафена, он чизе ки медона ёд гирен барои худтона. Обучениҳои сайдара гӯш кунен. Видеое ки сайда барои шумо мекуна гирен, истифода барен, рекрутировать кунен, сайдаи худтона ҳуй кунен. Барои чӣ ма тез-тез эфир намекунам, хидма ғамам наметиҳам? Барои ки масалан наставникое ки ма Айдовистон дорум, ва ё мегӯянд ки ҳози фалон кас пага ту эфир ку ҳамихе канал букшо, ва ё мекунанд. Аз занҳои мо чӣ мегӯянд? Шум намемона, хиштоманам намемона, шавҳарам намемона. Қайсингилов мега доказат ки кани ту пул кор кунӣ, ба ма қадид кор мекунам. Охир шумо вақте ки худтона нишон наметиҳен, шуморо ҳеҷ кас намешнасе ки шумо коргари фаберликен, пешравӣ карда наметавонед, ба чие шумо да Қайсингилов шутону да хиштоматон доказат мекунед? Сайда инами шум мега ки доказат кун кани ту пул кор мекунӣ, ба ма иҷозатат метиҳам. Охир шуд аввал иҷозатат бития ки ту бурои кор кунӣ, ранги сайда видео кунӣ, баъд пула мебарӣ, мегӣ ина мардак ту мара иҷозат додӣ, инами қапула ма кор карда марҳамат бигириш. Аймо чӣ хелай? Ҳеҷ айхона набуро ки гиргит мехӯра, не ки пул биёр, мефурама ки пул биёрӣ. Это же невозможно, апа хоҳарои меҳрубони ма, тамошобинони азиз. Як бор худтон фикр кунен. Шавҳари ман намемона видео кунам, хиштоманам мега овозта да ягом ҷо нафаҳмам, Қайсингилов мега овозта бироварди, акама мегум қаврта мекана, лекин доказат ки пул кор мекунӣ. Албатта ҳама ами меҳната ҳами рӯз да сабрани ами бачам рафтам, маълимаш 2 соат гап зад. Ман гуфтам 1000 раҳмат ба падараш, ба худо офаринаш. Мега ки инами 2 талаба шиштагиай мега, ятш мегзара ки киртаи иш ба иш расид, тамом вайна ҷанг сар мешава ки чӣ ба ту гузашти киртаи ту ба киртаи ман расид. Охир да командаи ман зиёда аз 1 миллион занону апаву хоҳарон кор мекунанд. 1000 намуд характерай. 1000 намуд. Ҳар яктаи ура ман тоқат мекунам. Саволашда ҷавоб метиҳам. Группҳода видео мекунам, мепартом. Охир ҳамаи меҳната талаб мекуна. Барои як видео тайёр кардан, ман аввал хонама порядка мекунам, уборка мекунам, сатракма мебандам, бигем хушрувак, либосҳои тозаҳак, гудакома шикамошна сер мекунам, як пара мешонам. Осон нест. Намози ман қад шумо эфир кардистам, бечораи гудаком остак дара ҳуй мекунанд. Ман гав задистам, бо остак мепӯшанд, мераванд. Ки очам кор кардистай. ҳамаш меҳната талаб мекунад. Шумо фикр мекунед мози ай ҳаво инам ҷози овозои гудакои ма буромадиста боша, шумо да приятна мара тамошо кардан. Инами ози да эфири мо 397 нафар одамай. Ҳаматон пакинут мекунед овози гудакои ма бурояд. Инами худаш ози кор кардистам. Ман ҳамин намие ки ман қад шумо гап задистам, ман кор кардистам. Ман инами хе пешравӣ мекунам. Мебурам публична гап мезанам. Масалан инамира ман хурдум, инамира ман дар ҳақиқат хурдум, фоидаша дидам, барои шумо мерасонам. Масалан ман ҳамира нахурда бошам, намегум, ҳеҷ кара намегум. Ё ки амисмада маъқул набошам, лучи чем айганда каданда гап намезанамаш, мегум гап намезанам дар бораш, барои ки ман да нафорид хурдум. Лекин ҳамин чизе ки ман фоидаша дидам, ман мебурам шумо да гап мезанам. Ё ин ки мисол, мисол. Инами пенка, ин мумкин ки 50-ум пенкаи ман ами фаберлик мегирам. На самом деле бовар кунед, рура топ тозаи мулоимак мекуна. Топ тоза мекуна рура. Ими чуда бигем хато намекунем да. Ман мегум ки ин қасол ма собун қати шушта рума қоқ нигоҳ медоштам. Ими аҷоиботай да. Ина ман шумо да ози болои инами купон да мерезам. Нигоҳ кунед. Нигоҳ кунед. Инами як бор мерезиш пенка для лица. Инами рура охир ман ба забон гуфта намешава. Ин хеле мулоима ки топ тоза мекуна. Ҳамира ки ман гирифтам, фоидаша дидам, тавсия метиҳам, қимат нест. Чеҳраи одам уход, чизи оригинальни, гарантияш кати барои рӯ. Аҷоибо чиз. Саҳар бегаҳ мешум, рум ялақас мекуна, тоза мекуна.
бовар кунен рӯз ман магазин рафтам, чӣ харидам? Намедонам чӣ харидам. Баъд аму занаки кассир хеле бахшиш шумо кӯдак дорен? Гуфт. Ман гуфтам ҳо ман 3 кӯдак дорам. Гуфт и қайёши хушрӯвайрутон. Мумкин ози дар видео ман рӯи ман безеб боша. Ман намедонам назари шумо чӣ хелиям. Ай пеш мара одамо намегӯянд ки ман кӯдак дорам. Дар видео ман фарбеҳ метавам, не ки ман ай пеш и қаҳакам. Видео мара калон мегирад. Кадом подписчикем ки мара дар реальни зиндагӣ надида боша, и қаҳакие мега дар видео и қадар метавӣ. Видео мара фарбеҳ нишон метиҳад. Бе косметика, бе ягон чи, бе навзи қошом краска кадаги амиҷа, ҳама ҳичи накунан, ранги талабаи мактаб метавам. Бе ягон таъриф. Я рӯз машқ рафтам, бе макияж рафтам. Ва меган иқа кӯдак метавӣ. Ҳамаш охир чизе ки рӯра одам хушрӯ нигоҳ кард, зиндагӣ хушрӯ, без проблем, пул ки ҳамавақт боша, фикри хӯрдана накунӣ, продукта ҳамавақт боша, ҳама одамизодам мегӯям вақте ки хуш боша, зиндагии хушрӯра ба сар мегузаронӣ. ина бо кадоми дигар баъзеётон ки ман вақте ки шуморо дар кор мегирам, навз як апай хоҳарай биромада дар инҷоя рӯи варақ нависта ки ман Саидара дар ватсапш нависта, мара ёрдам накард, мушкилиёма ман осон кардам. Апау хоҳарои меҳрубони ман, вақте ки шумо мара пул мепурсед, вақте ки шумо мара мега Саида моя регистратсия кун, ман шумода регистратсия мекунам, тона дар группаи корим дабавитон мекунам. ба ҳамин 2 рӯз мегзара намегзара, ҳама одаме ки нав регистратсияш кардагим ба мега ки Саида ман дар 20 000 сомон роӣ намекунӣ? Ман мегӯям апаҷон охи ман пули зиёдӣ надорам шумо дар роӣ кунам. Ба мебуранд дар эфир чӣ менависанд? Ман дар ватсапш навистам, ман дар 20 000 сомон надод, не ки мушкили ман ҳал шид. Ох ман кор мекунам, ман барои худам кор мекунам, ман барои ояндаи худам кор мекунам. И пули ман ҳай. Ман кор намекунам ки ҳамада тақсим кунам. Ман хайру садақа медонам дар кӣ кунам. Ман одамеро нашиносам, надонам, ё ки як галат сурати документашона ёроӣ мекунанд. Ина ман анализи намед чӣ хелин безеб биромадай, мара пул ёрдам кунӣ. Ман мегӯям апау хоҳар, худованд шифои комилтон бития. Ман номеро ман барои кор мондагим, кор кардан хоҳед, ман шумо дар роҳи кора меомӯзонам. Эрут сиёҳай тра дар ютуб меброӣ, хеле мегӣ ина ман дар ватсап пул гуфтам, ман дар пул наметиҳ. Ман дар ютуб одаморо ба кор даъват мекунам, ман барои пул тақсимкунӣ номеро ман мондагӣ нестам. Баъд хафагарӣ мекунен. Ами лучши напурсен охи. Ина бо ман публично гав мезанам. Ман а ягон кас пул намегирам, дар ягон касам пули зиёдӣ наметиҳам. Хайру садақама ман дар ҷойҳои сағирахона, бесоҳибхона, инвалидхона, анам хеле ҷоҳо мекунам. Тамом. Саломат бошен. Кадоме таки ҷавоб додагӣ нестам. Як аломати савол рӯй кунен, ман саволтонда ҷавоб метиҳам. Як аломати савол басанда. Як аломати савол. Чия ман шумода мехостум нишон тиям. Тамошобинони меҳрубони ман. Инами мус пастара ман хела шид биромадагиша аҳамият намедодум. Лекин зарди дег, зарди пилта, зарди кафела идеални тоза мекунад бе ягон причатки. Шумо метонен истифода барен. И қаъакша дар губка мегирӣ, меша ки идеални сафед мекунад. Ё 200 рублай, ё 300 рублай. Нархаш арзонай. Неким як флакони бигем и қадарай. И қаҳак мегирӣ, ими як параи ваната топ тоза мекунӣ. Аҷоибот сафед мекунад. Якташ полни тамом шид. Гарантияш кати ман шумода тавсия метиҳам. Кадоме ки гирифтагӣ нест, гирен, обязательно пушаймон намешен. Нархҳои духиёро дар ватсапам бинависен, роитон мекунам. Кадомеш ки маъқул шид, доставка ҳама ҷо дорем, қати падаркаҳош. Кадоме ки ай ман заказ мекунам, ман обязательно падаркаш рӯй мекунам. Заказаш ай 2000 рубл боло боша. Обязательно аз номи ман отдельно туҳфа мегирад. Ва боз апау хоҳарои меҳрубони ман, тамошобинони азиз, касоне ки намехоҳед дафъа берли кор кардан, ман группаи клиентский чат дорам. Шумо бинависен ки Саида моро дар группаи клиентский чат дабавит кун. Ман шуморо дар группаи клиентский чатам дабавит мекунам. Ва чизе ки шумо харидорӣ мекунед, ай 2000 рубл закази шумо боло мешавад, шумо именно ай ман бо туҳфа мегиред.
дар ватсапам бинависен, як аломати саволрӯӣ кунен, ман шумода ҷавоб метиҳам. Маша чизе нависен, ки надидам. Так, машқ рафтен нависен, натарсидиян одамо. Ман машқ мерам ҳар бегуни 1 соат машқи барои саломатӣ. Танҳо занҳоянд. Духии пуртушӯ чанд сомонае? хай шумо чахчах кардан гиред, ман шумода нишон додан мегирам. Биёед духи новинкара мебинем. буш чӣ хеле? И духи нав биромадагия дар Фаберлик ҳар як каталог я духи нав мебирояд. Ай сипас дар конференсия эълон кардам. Вот. хеле ранги меги ки оби топ тозаяку. Флаконаш хеле фигурни хушрӯвак. ози буша мебинем. буш чиста бӯи свежий. Сладкий дар таркибаш нест. бӯи океан, бӯи баъди борон берун мебирояку. бӯи тозагӣ, бӯи свежий. Ай бигем цветшам маълумаю, ай флаконакшам маълумай. Чиста бӯи свежий, тамошобино. аҷоибот. Фақат дар конференсия рафтан ҳамия мезанам мерам. бо чия даиҷа. Ина ирам новинкае, тамошобино, дар Фаберлик канишай. Очищение ванны и душевной кабинки. Дар гирди унитаз, дар гирди ваннаҳо чиркакҳои зардаке пайдо мешаваку, моментально сафед мекунад. ин хе просто мешапени, як латтаи дига кати, ини мехе мешакениш топ тоза. 1 соат шакида намешавен. ин хе як бор мерен топ тоза. ина барои туалет, чиққа барои туалет ҳама айтсам тамом шудаги буд, барои туалет заказ кардам. барои ванна, туалет, ва ин хали жидкои мило, аксия шуд, як гала заказ кардам. баъд бо занаке ки машқа ёдум метия, машқ мекунем. ай ҳами 35 та заказ кард барои падарка ва бо 35 та дига туш. барои падарка беҳад бош хушрӯвай, бӯи фруктовӣ. кӯдакои ма дар беҳад маъқулай, ҳар вақте ки бидаванд бираванд, ҳами кати ки шӯянд, барои ҳами мевагию, барои буш ҳар як лаҳзаву секунд бигем дасташона мешӯванд. ҳамино кати. Байни хали крем для ног 2 в 1. снятие усталость, увлажняющий. мондагии почара мегирифтай, ҳам почара мулоим мекардай. Новинка, нав биромадагия дар компанияи Фаберлик. нав биромадагия. ва боз крем для рук 2 в 1. увлажняет, смягчает. ҳам мулоим мекуна, ҳам ҷои кафидагира соз мекуна. ёрдам мекуна бигем. ирам новинка. нав биромадае дар Фаберлик. ва боз як галайна хали помадаҳо. балзам для губ барои гудако, калоно, барои шавҳаротон, барои тамоми аҳлу оила. ҳозир комментариётон мехонам. як бора мираҳоӣ кунам бинам, дилам тоқат накардестай. пештар ма хеле ҳами помадаи берангак да оқа аҳамият намедодум. як бор кардам, беҳад лаба мулоимак мекардай. вақте ки лабот мулоимак набоша, хеле кафидагӣ боша, сухта мекунай. и чиққа лаба мулоимаки хушрӯ мекардай. ин хеле сафед. ягон бу надора. просто барои лав. аптечни кафидагира соз мекунад. ай хунукиҳо шамол памол нигаҳ медорад. ва рексона лечебни, кадоме ки бӯи арақш тезай, инами бӯи арақа полни нест мекуна. лечебния 200 чанд сумай, 200 чанд рублай. лечения, зато полну бӯи арақи шумора нест мекуна. бо чира нишон битиёмтонам. тамом. ай дига уҷа пури бигем ки
чияй мила скидкаш даги буд, як дунё заказ кардам барои хона. Браслетим 40 граммай нав гирифтамша. детский витамини мишкара моментально ҳамаша харидан аҳамият додед. Тамошобино духтаракое ки кор мекунен кӯдакаманда ҳамаша як бора харидан. сайда шумо нағзен, шумо рекламаотон ман шуморо маҳқул кардам. Так смс боло рафт. бо якта корпоративни аъзо шавам барои саломатӣ без ҳамиқа. агар хоҳед саломат бошед. раҳмат. салом созен нағзен, раҳмат. так алейкум салом. ҳама витаминҳоро гирифтан моментально, реально иштиҳои одама ҳуй мекуна, иштиҳора ҳуй мекуна. ха имрӯзашда ҷамъбаст мекунам. пага иншоаллоҳ мегӯем ки видео мекунам ай конференсия. ка домитон ки ҳамроҳи ма кор кардан мехоҳе, ма сразу одама бигем ки ҳамон рӯзе ки регистратсия шуд ҳамон рӯз бигем ки директораш намекунам. ма аввал одама корро меомӯзонам, корро нишон метиҳам, мебинамаш духтари басабр ҳаст, ба тоқат ҳаст. мо сразу намегем шумо равен маҷбур да 10,000 20,000 харид кунен. просто обычный магазина қати интернет магазини Faberlic иваз мекунен. просто шумо ҳамо собуну порошоку шампуне ки ай магазин мехариден, ай Faberlic мехарен. боша ҳолатое ки шуморо вапше пул наметиҳан, ҳамон шавҳаротон хучон мехаранд. дар ин ҳолатам сар ба сар қати шавҳаротон нашавен. тариқи группаи клиентский чат мо шуморо бепул роҳи кора меомӯзонем. рақамҳои ватсапи ма, рақамҳои ватсапам, ссилкаи самостоятельной регистратсия, ссилкаи инстаграм, контакт, телеграм, ватсап дар якум комментария эфир закрепит карда мешавад. метонен дуроен дар каналои ма подписатсия кунен, муроҷиат кунен. ҳама каса апа хоҳаш як оилаи калон шуда кор мекунем. ма барои ҳамаи шумо ҳама вақт саломатӣ, умри дарози пурбаракат хоҳонам. худованд ҳар куҷое ки ҳастен шуморо аз назари чашмаш дур накуна. ҳама вақт нигаҳбонтон боша. худованд ӯ одамое ки дилошон сиёҳай, ҳақорат мекунанд, гапҳои безеб гап мезананд, худованд ҳидоятшон куна. худованд бособирон аст. ҳар як дуои ноҳақ, сухани ноҳақ мебурояд дар осмон то мехара, бо омада дар сари худи одам мезана. ҳар вақте ки ҳар чи сухане ки меронӣ 1000 бор фикр карда ба гап заневу 1000 бор фикр карда ба як каса дуо кунем. барои ҳаматон шабҳои раҳмонӣ ва саломатӣ хоҳонам. барои ҳаматон барори кор хайр. ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. тамошобинони азиз, эҳтиромтон мекунам. кадоме ки маро дӯст медорад дӯсташ медорам, кадоме ки маро дӯст намедорад душманӣ мекунад, ба худованд меспорамаш. хайр.